Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омада. Аллоҳи меҳрубон шумо нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд боша. хитоби ман ба апа ва хоҳарое ки дар ғарбӣ мебинед кор мекунед, як маслиҳати дӯстона дорам дар шумо. Вақте ки шумо ягон ҷо кор мерен, ягон уборка ё ягон любой кор фарқ надорад, шумо ҳамун ҷое ки шумо кор мекунед пешакӣ запис кунед ки чӣ аҳволдае, ва баъде ки кортона тамом кардем боз запис кунед. Агар ки сумтона надоданд, метавонед ки дар мо гав занед, иншоалло дастгиритон мекунем. У одами сум надодагиро ҳаракат кунед ки суратҳошам гиред. Вақте ки кора сар мекунед, пешаи кор сар кунед ки яке кидат кунад, пултона гирифта тонед. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд бошед. Бо як нуқтаи дигаре дар шумо апа хоҳара мегӯям ки вақте ки шуотон ки ягон гапу чаптон мегиреза, дар ман занг назанед. Ман байни зану шуда дур омада наметавонам. Чӣ хел мегӯянд ки байни ду блогер надуро шарбада веши, барои ҳаққа байни зану шуда ман намедурам. лекин агар любой дигар миллат ё ки миллати худмо ягон бачаҳоям ғам тиҳанд, занг занед, иншоалло дар хизматем. номерои ватсапи ман +7 910 88 88 676 ва дар ин ватсап метавонед касе ки билет дар кора билет дар муроҷиат кунед. обод ва сарбаланд бошед. Ман дар хизмати шумо.